салом занҳо ва хоҳарони азиз. Дар навори имрӯза оиди нишонаҳои ҳомиладорӣ дар марҳилаҳои аввал, яъне нишонаҳои ҳомиладорӣ на ранних сроках беременности, яъне чӣ тағйиротҳо мешавад, чӣ шикоятҳо мешавад дар зан, мехоҳам ки ба шумо маълумот диҳам. ҳамаи мо медонем ки агар цикли зан 28 рӯз бошад, ягон хел задержка надошта бошад, проблема надошта бошад, дар рӯзи 13 то 15 циклаш метавонад ки овулясия пайдо шавад. Агар дар ҳамон вақт якҷоя шудагӣ бошанд, алоқаи ҷинсӣ дошта бошанд, метавонанд ки ҳомиладор шаванд. Барои аниқ кардани ҳомиладорӣ тестҳо мавҷуд ҳастанд, ки баъд аз задержка, яъне баъд аз набудани бенамозӣ гузошта мешавад. Вале дар вақтҳои охир тестҳое вуҷуд доранд, ки без задержка, яъне высокоточные тесте ҳаст, высокочувствительные, ки пеш аз 3-4 рӯз пеш аз бенамоз шудан аллакай вақти гузоред, положительный результат, яъне результати мусбӣ нишон медиҳад. ё ин ки барои аниқ кардани ҳомиладорӣ вақте ки ҳоло задержкаатон нашудааст, ё ин ки ҳамон муҳлати бенамозитон наомадааст ва шумо ҳис кардед ки дар организматон тағйиротҳо ҳаст, шумо метавонед ки ташхис, яъне анализ ХГЧ супоред. Дар ин марҳила метавонанд бинанд ки оё дар шумо ҳомиладорӣ ҳаст ё нест, чунки дар вақти ҳомиладорӣ ҳамон ХГЧ метавонад ки баланд шавад. дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ ва дар худи ҳомиладорӣ на дар ҳама ҳолатҳо метавонад ки дар зан токсикоз ё ин ки нишонаҳои ҳомиладорӣ бошад. баъзе ҳолатҳо мешавад ки ягон хел нишона нест, вале дар асл зан ҳомиладор аст. ва ҳаст ҳолатҳое ки нишонаҳо ҳаст. Дар марҳилаҳои аввали ҳомиладор шудан чӣ нишонаҳо мешавад ки шумо ҳис мекунед ки ҳомиладор шудаед? нишонаи якуми ҳомиладорӣ ин масалан дар вақти овулясия агар шумо алоқаи ҷинсӣ карда бошед баъд аз як ҳафтаи он, ин ҳиссиёти баланди ғадудҳои ширӣ, яъне чувствительность груди, синаҳоятон дард мекунад. вақти қапидан ба дард пайдо мешавад, дар баъзе ҳолатҳо сӯзиш пайдо мешавад. нишонаи дуюм ин хоболудӣ, беҳолӣ, бемадорӣ. аз сабабе ки гормонҳои прогестерон ва эстроген дар организми зан беҳад зиёд мешаванд, дар ин ҳолат мешавад ки дар зан хоболудӣ дида шавад, беҳолӣ, бемадорӣ ё ин ки бехушӣ, ягон чиз хушатон намебиёяд ки ягон хел кора кунед. нишонаи сеюм ин аз ҳад зиёд видиленитон зиёдтар мешавад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки видилениҳои хунмонанд, яъне камтар хун низ биёяд, дард дар поёни шикам, дарди миёнҳо. нишонаи оне ки мисли шумо ки бенамоз мешавед. ин се нишонаи асосӣ баъд аз як ҳафтае ки дар вақти овулясия шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, яъне ҳоло задержка надоред, дар марҳилаҳои охири цикли бенамозиятон метавонад ки пайдо шавад. вале боз такрор мекунем ки чунин нишонаҳо на дар ҳама занҳо дида мешавад ва баъзе занҳое ҳастанд ки ягон хел нишона надоранд, вале дар асл ҳомиладоранд. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки дар ҳамон рӯзе ки бояд шумо бенамоз шавед, метавонад ки видилении хунчато биёяд ки камтар хун биёяд ва зан гумон мекунад ки бенамоз шудааст. чунин ҳолатҳо бисёр мешавад. чаро чунин ҳодиса рӯй медиҳад? дар вақте ки аллакай шумо ҳомиладор шудаед ва ҳамун ҷанин ҳаракат мекунад ба дохили бачадон, бояд ки дар бачадон часпад, ҳамун моменти вақти имплантатсия, яъне ҳамун вақте ки ҳуҷайраи бордоршуда ба бачадони шумо мечаспад, метавонад ки хун биёяд, яъне коричневое видиление ё ин ки ранги бенамозӣ хун биёяд. чунин видилениҳо метавонанд ки 2-3 рӯз биёянд ва худ аз худ соз шаванд. а видиление бисёр барои чӣ мебиёд? видиление бисёр аз он сабаб мешавад ки вақте ки зан ҳомиладор мешавад, организм тайёр мекунад занро барои ҳомиладор шудан ва ҳамон видиление дар гарданаки бачадони шумо ҷамъ мешавад, ранги пробка намегузорад ки инфексияҳои зиёдӣ ба дохили бачадон ворид шаванд. нишонаи дигар дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ ва бениҳоят муҳим ин тест пешоб кардан. вақте ки шумо нав аллакай ҳомиладор мешавед, вале худатон ҳис намекунед, дар организми шумо бошад бениҳоят тағйиротҳои бисёр ба амал меояд. гормонҳоятон бо суръат баланд мешаванд, бачадон низ калон мешавад ва ҳангоме ки аллакай бачадон калон шуданда метавонад ки пешобдони шуморо зер кунад. аз ҳамин сабаб дар зан тест пешоб кардан дида мешавад. хусусан шабона зан метавонад ки ҳар 1 соат хезад пешоб кунад. ва вақте ки шумо ҳафтаи 10-12 ҳомиладоритон мешавад, бачадон аллакай аз коси хурд болотар мебарояд, пешобкунии шумо метавонад ки кам шавад. дигар нишона дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ ин чувствительность запахам, яъне ҳиссиёти баланд доштан дар баъзе бӯйҳо. аз ҳамон бӯйҳо дили шумо беазур мешавад. ба инҳо дохил мешаванд хӯрокҳои равғанин, баъзе намуд атриёт, яъне духё, ва ҳатто ҳолатҳое мешавад ки зан аз бӯи шавҳараш дилаш беҳузур мешавад, яъне токсикоз дорад. ҳамаи ин нишонаҳо аз сабаби оне пайдо мешавад ки шумо нав ҳомиладор шудаед ва гормонҳои шумо бо суръат баланд мешавад ва аз ҳамин сабаб чунин нишонаҳо дида мешавад.
нишонаҳои дигар дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ ин аз ҳад зиёд асабонӣ шудан, ки аз кори гормонҳо вобастагии калон дорад, дилбеҳузурӣ, партофтан, дарди сар, сарчархзанӣ, беҳолӣ, бемадорӣ. Инчунин бехобӣ, дамиши рӯдаҳо, зардаҷӯшӣ, ҳатто баланд шудани ҳарорати бадан дида мешавад. чӣ кор кардан дар хоргӣ ҳамин нишонаҳо камтар шаванд ва занро камтар безобида кунанд? Дар аввал бояд аҳли оилаи шумо ба ҳамин чиз тайёрӣ бинанд. Ҳамаи чизое, ки дар шумо ҳаст, ғам метиҳад шумо, асабоние, ки шумо мешавед, ҳамаи онҳоро бардошт карда тавонанд. бояд ки шумо кам-кам ва тез-тез хӯрок хӯред. Меваю сабзавот бисёртар истифода баред. Инчунин истифодаи нӯшидани обро фаромӯш насозед, чунки агар дилатон беазур шавад, шумо партофтан бисёр дошта бошед, шумо метавонед ки организми худро бениҳоят беқувват кунед, яъне обезвоживани организма шавад. Аз ҳамин сабаб тавсия дода мешавад, ки кам-кам ва бисёр об нӯшад зан. занҳое ҳастанд, ки онҳоро дилбеҳузурӣ, махсусан пагои рӯзӣ безобита мекунанд ва наметавонанд, ки ягон чизро истеъмол кунанд. Дар ин давр чӣ бояд кард? шумо метавонед, ки аз солёнае печенье, яъне солёнае крекерин, печеньеое, ки дар таркибашон намак доранд, аз онҳо истифода баред. шумо вақте ки саҳар пагои рӯзӣ бедор шудед, аз ҷоятон нахеста, 2-3 дона аз ҳамун намуд печеньеҳо истеъмол мекунед, я 10 дақиқаи дигар дароз мекашед. баъди он хеста метавонед, ки 1 стакан об истеъмол кунед ва баъд ба корҳоятон машғул шавед. чунин печеньеҳои намакдор вақте ки шумо саҳар истеъмол мекунед, бениҳоят нағз дилбеҳазуриро бартараф мекунанд. ҳангоми ҳомиладорӣ бениҳоят нағз фоида дорад бисёр сайру гашт кардан, яъне прогулка кардан, хусусан пагои рӯзӣ ва бегоҳ. агар кадоим ба шумо гуфт, ки бояд шумо бисёртар дароз кашем, бисёртар хоб равем, бовар накунед. чӣ қадаре ки шумо бисёр ҳаракат кунед, чӣ қадаре ки бисёр прогулка кунед, ҳамон қадар ин ба организми шумо фоида дорад. ва ҳам дар вақти таваллуд кардан, шахсоне ки дар тӯли ҳомиладорӣ бисёр ҳаракат карданд, бисёр прогулка карданд, бо меъёре ки ба ҳомиладорон иҷозат дода шуданд, дар вақти таваллуд кардан бениҳоят нағз ва осон таваллуд мекунанд. ҳамаи нишонаҳое, ки дар навор номбар карда шудааст, дар ҳафтаи 13-14 метавонад, ки бартараф шавад, яъне нест шавад, чунки дар ин марҳила аллакай ҳамаи узвҳои кӯдак инкишоф ёфтааст ва кори гормонҳо низ дар ин марҳила беҳтар шудаанд. аз ҳамин рӯ зан метавонад, ки худро беҳтар аллакай ҳис кунад. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. агар писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.